Ассалому алайкум бародари азиз, салому алайкум ба кулли мардуми мусалмон. Ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайкотон, барои суханҳои хубтон дар комментаре менависен. Ҳазор раҳмати калон бародари азиз. Ҳамин видеорам чӣ қадаре метавонен ба хотири ҳамин модаре ки аллакай тӯли 1 моҳ мешавад. Бародари азиз, тӯли 1 моҳ мешавад ки модар дар ҷустуҷӯи фарзанд аст. И бародар аз шаҳри давлати Узбекистон аст. Бародари азиз, ном дар бародармон дар Питер гумштеге. Бародари азиз, ҳаму чирам дора хонаи ҷурҳош мерава, ҳамунҷа бедарак мешава. 26 январ мерава, ҳамихе дига бедарак мешава. Бародари азиз, телефонош рӯзи 27 як кор мекунад, ҳамихе дига Аллоҳу акбар ба ҳамин. Ба ҳамин хотир бародари азиз, ин ҳаминҷа мемонад суратҳои бародара, ин ҳаминҷа номрои модари ҳамин бародара мемонад. Касе ки дар киҷое ки мебина ё ки чӣ мекуна, илтимос ба хотири Аллоҳ ба ҳамин модараш занг бизанед. Модар забони тоҷикиро хушун намедонад, урусиро хушун намедонад. Модар аз Узбекистон аст, узбек аст, узбечка бигем. Ба ҳамин хотир бародари азиз, чӣ қадаре метавонен ҳамин бародармон Матёқубова Улуғбек, бародари азиз, чӣ қадаре метавонен бародаро, инҷа ма соли таваллудшам, ном фамилияшам ҳамҷа мемонам. Бародари азиз, чӣ қадаре метавонем падилист кунем видеора, лайк монем ба хотире ки модар аллакай аз корам хориҷ шидагиай, аз корам бигем ҷосирш кардагиян, ба хотире ки ба фалон ҷора биё, ба фарзанд ҳамихем ки кофта аз ҷои корша мондагиай. Масалан модар даже бигем ози пули квартира даже надора, ай бигем чӣ хел фаҳмонадам, аз ғами фарзанд кофтан аз чира дига мақсад пули квартира ҳатто надора. Агар ки битонен нафароне ки ёрдам карда занг бизанед, дар Питер бирен набо ай пеш модарро бибинен, адрес ҳама чира бо модар худаш мегатон. Бародари азиз, ба ҳамин хотир бародаро, чӣ қадаре метавонен видеоро падилитса кунен, чӣ қадаре ки метавонен, шояд ки ай модар ана фарзанди худша биёва. Ба ҳамин хотир бародари азиз, ба хотири Аллоҳ падилитса кунем. Баъдан бародари азиз, номере ки даҷем номере авиакасаи хидмона бародари касоида ки билет дар кори. Бародари азиз, ҳамин моҳ то ахири Тоҷикистон ай Жуковский клуб 5500 ай Дамодедов 5800. Бародари азиз, касе ки билет дар кори дар номере авиакасамон занг бизанед. Баъдан бародари азиз, дар ахири ҳамин видеое ки бародаре ки занаш аз дунё мегзара, сари фарзанд мерава. Бародари азиз, худша паралит мегам, давлени мегзадagi як параша мақсад. Ба ҳамин хотир бародари азиз, дастгирӣ кунен ҳамин бародара. ба хотири Аллоҳ, намҷа номро телефонша, карташа мемонем, видеоро тамошо кунед худтон. Ба хотири Аллоҳ чӣ қадаре метавонен ҳамин бародара кӯмак кунед, бениҳоят хуб мешава. Ман аввалша мемонам, худтон тамошо кунед ва дастгирӣ кунед. Боқи худованд ёру мададгоратон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. کافرون بندگی کرده که وقت سوال کنی این اخلاقی سوچتگی رو طرف چپ ندرسون پاهم کنه بکنن این من لیچه نداشت کرده که ریابیلیتاسیون سنتر خورستان کنه خوب روی مذکره میگیرن التماس از شما خواهی را که اردن کنید محتاج یاردم شما التماس محتاج یاردم شما و به یاردم میخیزم السلام علیکم اجرام کجا داده من طرف نشین دخواست کرد داده من یادم کنید من محتاج یادم شما